бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо доири 5 футболбозоне ки дар солҳои 2020-2021 мавқеъҳои намоёнро касб намуданд ба шумо маълумот медиҳем. пас мутаваҷҷеҳ бошед. мавқеи панҷуми бахши аҷоиботро футболбози фаронсавӣ Килиан Эмбапе касб намудааст. мардум дар мавриди Килиан ҳамчун як футболбози ҷаҳону умедбахш чизе намегӯянд. аз ин рӯ вақте ки тими миллии Фаронса дар ҷоми ҷаҳони 2018 пирӯз мешавад, ҳамлагар ба ситораи калони варзиши рақами 1 сайёра яъне футбол мубаддал мегардад. Эмбапе ҳанӯз тӯби тиллоиро ба даст наовардааст, аммо вай дар роҳ ба сӯи ин ҷоиза талош меварзад то соҳиби ин мукофоти гаронбаҳо гардад. дар ҳайати клуби Пари Сен-Жермен ва тими миллии Фаронса бозӣ карда, ҳамлагари 22-сола ҳамеша сатҳи баланди бозиро нишон медиҳад ва натиҷаҳои хубро ба даст овардааст. баъзан таҷриба барои ҷавони фаронсавӣ ба таври равшан кофӣ нест ва ҳолатҳое низ ҳастанд ки футболбоз ошкоро онро ба мухлисони худ нишон медиҳад. бо вуҷуди ин, Эмбапе ҳамеша яке аз чеҳраҳои барҷастаи майдон мебошад ки қодир аст тамошобинонро на танҳо ба мусобиқаҳои сатҳи баланд дошта, балки бо партовҳои головар, пойбозиҳои ҳайратовар ва бо суръати баланд дар майдон ҳаракат кардан, зарбаҳои моҳиронаро ба гол мубаддал гардониданаш дар ҳайрат гузоштааст. фаъолияти Килиан дар майдон хеле хуб ба назар мерасад, ҷисман ва рӯҳан омода аст ва голҳоеро ба самар мерасонад ки диданӣ ва ҷолиб мебошанд. дар ҷои чоруми бахши аҷоибот футболбози португалӣ Бруно Фернандеш аз клуби Манчестер Юнайтед ва тими миллии Португалия мавқеъ дорад. дар трансфери гузашта Манчестер Юнайтед бо футболбози португалӣ Бруно Фернандеш шартнома имзо кард ва имрӯз мо метавонем бо боварӣ бигӯем ки ин яке аз беҳтарин трансферҳо дар таърихи клуб аст. футболбози португалӣ ба таври комил ба даста пайваст ва яке аз беҳтарин бозингарони хатти ниммуҳофиза дониста шуд. ҳатто Пол Погбаи аз ҳама маъруфро дар даста назарногир кард. Фернандеш майдонро хуб омӯхтааст. дар хаёлоти мухлисонаш майдони футбол хонаи дуюми футболбозро нишон медиҳад. гузаришҳои зебо ва зарбаи дақиқ дорад. суръати бозингар хуб аст. техникаи олӣ дорад. ҷониби пурқувваттарини нимҳимоятгари ҳамлакунанда ин партовҳои зебояш мебошад. метавонад бо як гузариш аз нимаи майдони худ тамоми ҳимояи рақибро бурида ба ҳамдастагонаш партовҳои головар ба самар расонад. агар футболбозони Манчестер Юнайтед ҳамаи партовҳое ки Бруно ба онҳо медиҳад дарк мекарданд ва дуруст ба самар мерасонданд, пас омори бозингари Португалия фақат афсонавӣ мебуд. Фернандешро дар ҷои аввал гузоштан мумкин буд, аммо истеъдод ва маҳорати ӯ на ҳамеша дар вохӯриҳо бо бузургҷӯсаҳо намоён аст. бозингар дар чунин ҳолатҳо ҳанӯз пешсаф нашудааст, вале бо бозии худ ва тактикаи нотакрораш ба худ боварӣ дошта ба пеш ҳаракат мекунад. дар мавқеи сеюми бахши аҷоибот футболбози аргентинӣ Леонел Месси аз клуби Барселона ва тими миллии Аргентина қарор дорад. дар дастаи Барселона бозсозӣ вуҷуд дорад ва Роналд Куман ҳанӯз натавонистааст аз нилунориҳо як дастаи пурқуввате сохта бошад. Леонел Месси дурахшонтарин шахс дар байни ҳамаи футболбозони ин клуби каталонӣ аст. Аргентинӣ ҳанӯз ҳам дар ҳолати хуб қарор дорад ва дар бисёр нокомиҳои даста ҳамлагар гунаҳкор нест. Лео ҳар қадаре ки тавонад худро дар майдон хуб нишон медиҳад. вай ҳамоно устоди эҷодии имкониятҳои голзанӣ ба шумор меравад ва ба шарикони хатти ҳамла доимо кӯмак мекунад. голҳои зиёде мезанад. дар маҷмӯъ ӯ 100% худро дар бозӣ нишон медиҳад. таъсири Месси ба даста бениҳоят бузург аст ва аз ин ҷиҳат ӯ аз ҳама касоне ки дар ин сатр мавқеъ доранд беҳтарин аст. мехостем бубинем ки чӣ гуна Барселона бидуни Леонел ба назар мерасид. Лео беҳтарин аст. ӯ соҳиби 6 тӯби тиллоӣ дониста мешавад ва бешубҳа ин охири кор нест. метавонад беҳтарин мукофотҳои арзишманди варзиши рақами 1 футболро ба даст орад. зинаи дуюми бахши аҷоиботро футболбози португалӣ аз клуби Ювентуси Италия ва тими миллии Португалия касб намудааст. португалӣ то ҳол худро хуб ҳис мекунад. ҷаҳони футболро бо бозии беназири худ идома хоҳад дод. дар моҳи феврал Роналду 36 сола шуд, аммо фиристодани ӯ ба нафақа бешубҳа барвақт аст. Криштиан дар ҳар бозӣ ба дарвозаи рақибон завқи голзанӣ дорад. аз ин рӯ ситоди даста ӯро барои гол задан ва бозии хубу диданиаш ба майдон меоранд. вай хеле фаъол аст ва дарвозаи рақибон зиёд гол ба самар мерасонад. Криштиан Роналду аз ҷониби бисёриҳо барои беҳтар кардани омори ҳадафҳояш танқид шудааст, зеро ӯ имрӯз дар
дар майдон на он қадар худро хуб нишон медиҳад. Дар бисёр бозиҳо будани Роналдуро ҳатто мухлисон эҳсос намекунанд. зарбаҳое ки имрӯз Криштиан ба самар мерасонад на ҳамааш ҳадафнок мебошанд. Имсол ҳамлагари Португалия дар ҳама ҳолат аз ҷумла зарбаҳои ҷолибу нишонрасаш ва ҷаҳиш дар вақти гол задан ӯро маъруф намуда ва ҳатто телевизиону радио интернет низ зиёд ба назар мерасад ва сарлавҳаҳои васоити ахбори омма аз ҷолибияти голҳои зебо ва дидании Криштиан Роналду бешубҳа зиёд дида мешавад. ҳадафи Роналду аз байн нарафтааст. ӯ устоди ҳақиқии кори худ дониста мешавад. дар ҳар ҳолат метавонад гол занад. ҳоло бошад кораш на он қадар омад мекунад. Криштиан бояд на танҳо дар сину соли худ, балки пеш аз ҳама барои сифат ва зебоии бозӣ дар байни бозингарони беҳтарини ин рейтинг қарор гирад ва то ҳол ӯ худро ҷавон эҳсос карда ба бозии зебову ҷолиби худ идома медиҳад. Роналду дар ҳолати хуби ҷисмонӣ буда яке аз беҳтарин бозингарони футболи сайёра дониста мешавад. инак ба мавқеи аввали бахш расидем. зинаи аввали бахшро футболбози полшагӣ аз клуби Бавария Мюнхен ва тими миллии Полша Роберт Левандовски аз они худ намудааст. соли гузашта маҷалаи Френч футбол бо сабаби пандемияи коронавирус ҷоизаи туби тиллоиро бекор карда буд, ки мебоист ба Роберт Левандовски дода мешуд. аммо дигар нашрияҳо ва созмонҳои мӯътабар аз ҷумла фифа ҳамлагари беҳтарин бозингари соли 2020-2021 Левандовскиро эътироф карданд. ҳоло Роберт суръати бозии худро суст намекунад ва ҳамчун ситораи воқеии футболи ҷаҳонӣ ва беҳтарин дар мавқеи худ будан идома медиҳад. Левандовски як ҳамлагари хело пурмаҳсул аст, ки метавонист туби тиллоӣ, кафши тиллоӣ ва як тӯҳфаи дигар аз ташкилотҳои бонуфузи шарикони фифа ва ҷомҳои инфиродиро дар мавсими 2020-2021 ба даст орад. ҳоло Левандовски аз бисёр ҷиҳатҳо беҳтарин аст, алалхусус аз ҷиҳати нишондиҳанда, ки аз он дигар ситораҳои дурахшони футбол аз ҷумла Месси ва Роналду гузашта наметавонанд. бинандагони гиромӣ, ин буд маълумоти мухтасар доираи футболбозони беҳтарини солҳои 2020-2021 дар бахши Аҷоибот. то бахшҳои дигар худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед.